салом духтаро созед назен саломатиё хубай боз ҳам пеша пешануза омадем духтаро киртои фасон двойкои хушрӯи паплинак баъд бо чӣ овардаген халатои фасон ҳама чизои новинка дар ҷоя пешануза бо нархи дастрас марҳамат биёед бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза наҳум қатор марҳамат мана наҳум қатор ай ҳафтум дарвоза дар омаден мана ин наҳум қатор аз ҳаштум дарвоза боша аз ин тараф мебиёен хулоса дӯстони азиз нигоҳ кунед чӣ қадar паплинакҳои фасон овардаганд ҳозир ҷудогона ҳамаша навор гирифта ма шумода хушрӯ када мефаҳмонам метавонед дархост кунед доставка доранд ака ҳозир сезони анамихе двойкачои фасони сабукак шидаи духтаро ина марҳамат касседа дар корай дар ҷоя пешанузам қонавинкои хушрӯш омадай бо медонед нархаш беҳтарин нарх 120 сомон духтаро паплинакошон оригиналай духчон беҳад хушрӯвай ина брукошона бинед чӣ хел фасон духтагиай ҳам рӯбашкаш ҳам брукош размеро чӣ хеланд ина беҳтарин размеро аз 50 то 56 ҳастай диден ин моделш ҳаст инаи намудаш ҳаст баъд анаи намудаш бо дигартарая духтуш хулоса марҳамат нархшон 120 сомон иш ҳарирай материалш қа хушрӯ мана ишам ҳарирая аҷоибот инош паплинан ва ё ҳариран сабукаки хушрӯ марҳамат ана ва ёш бо итальянкаян духтаро кам монда ина касе успед кна ва ёшам ҳамин нарх 120 сомон ҳамагӣ бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза наҳум қатор ҷоя пешануза духтаро успед кунен бора наво овардагай тамом нашида заказ кунен ки размеротуна ёвен бисёриҳо интизор буданд ки кай аксияи анамихе платьёи фасон мешава марҳамат да пешануза анамихе куртои хушрӯра 100 сомон кардагай бинед чӣ хел фасончаян ҳам материалошон ҳам моделша бинед чӣ хел хушрӯ бе римед мешава ки пушена сабукак бисёриҳо мехоҳанд анамихе кушод пушанд марҳамат васеи фасонай аз и бо дигар цветчам ҳастай диден чӣ хел хушрӯ 100 сомон куртаи духтагӣ тайёри фасон 100 сомон материалшда гап нест гулча майда бисёриҳо мехоҳанд анамин моделора айнаи бо расветка дорада иқа материалшира хушрӯвай марҳамат духтарако арзон кардагая пешануза 100 сомони куртора успед кунен биёен омада наметонен дархост кунен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза наҳум қатор инчунин анаи двойкачое ҳаст ку хонада сабукак маечни инора чанд каде инорам арзон карданд диден почаҳошон кати 120 сомон беҳад варианти арзон хушрӯ фасон ана баъд анаи двойкорам ҳамхела касе расия мерава ғавстарак мепурса ина миёям қиматӣ буданд ҳозир аксия шидагия 120 сомонӣ марҳамат дар кортон боша ҳатман апешанузада нависен аи тараф чанд смиян идуим қатор ина кирта 80 сом ина диден 100 сомон и тарафош инаи киртаако диден барои хона сабукак 80 сомон а и тараф чанд смай инаи қисм 100 сомонӣ диден духтаро и хеле нархҳо ягон ҷуда намеёбен ки хе сифати хушрӯ дошта боша модели фасон дошта боша лекин дар ҷоя пешануза ҳастай ҳатман биёен гуфтум ку духтаро омада наметонен рақамошон аст муроҷиат кунен доставкатон мекунанд инами платьё духтарако материалш копиалюкси ипеки купраяй нигоҳ куненда чӣ хел материалш хушрӯ нархошон духча бинед чӣ хел фасонакай нархошон медонен чанд смай 180 сомон платьёянам хеле бисёриҳо мепурсанд марҳамат ина дар ҷоя пешануза ҳамқа платьёи новинкаи хушрӯ омадай материалша шушта мепушен беҳад хушрӯвай ина расветкаоша бинен моделоша бинен беҳад бисёрай агар наворда хушрӯ надида бошед нависен расмоша мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед ина иё чанд сомон ино 130 сомон ана инош боша бо 130 сомонӣ будай хулоса биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза наҳум қатор ҷоя пешануза духти киртара бинен духтаро чӣ хел хушрӯчай марҳамат паплинаки оригинали фасон
120 сомон киртаи духтагӣ тайёр духтаро размеро ҳамаш ҳастай. Ина марамад чанд намуд омадай 120 сомон ҳамагӣ. Ина бинен чӣ хушрӯи глошая духтаро каседа дар кораи бинависен апай шануза шумода доставка мекуна. Ана баданаи моделиш омадагай инош сангчадор инош 130 сомония на ина 120 130 беҳад хушрӯ манаи моделшам ҳастай. Киртагир бошен киртаакои паплин платиакои фасон ҳатман пеши апай шануза биёен аксияи калон рафтестай кирто арзон шудагай. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор беҳад интихоби зебо овардагиян успед кунен тамом нашава. Хушхабар духтарако анами дувойкон нарасида бо духтарода марҳамат ҷои апай шанузада бо омадай медонеде чӣ хеле дувойкай итальянкаяй материалиш роҳатай қатша бинен чӣ хеле дарози хушрӯай брукушкатяй дувойкаи беҳад фасон размерош чӣ хелай ина глошам омада 48 то 52 раста ина ки 52 калонай духтаро марамад расчётутуна бигирен материалиш беҳад фасон духчам хушрӯча иш дига хедухтагай иш дига хедухтагай мана марҳамат 130 сомон дар ҷои апай шануза инчунин новинкои фасон аз анаи модело омадагай ё купрая ана ино 180 сомон купра будай материалиш ина бо биён як бор ай пеши хитон бинен ина пуштаги хитон амия ина бинен духтарако ҳами хитон размери чанд пуштаген 56 пуштаген и топ чандай и моделиш 48 то 56 ҳастай размер мана марамат расцветкошам хушрӯ моделшам фасонак сабукак двойкая духтарако брукушкати метавонен биёен ҷои апай шануза харидорӣ кунен духтаро нархи беҳтарин кати пешниҳод кардагиян. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор омада наметавонед анами киртои фасона дархост кунен доставкатон мекунанд. боз ҳама аксия тамошобинон нигоҳ кунен анами брукои падбренде ки овардаги буданд боз ҳам арзон шид 30 сомон беҳад хушрӯанд марамат каседа дар кораи ира бинен чӣ хел фасончаанд ҳамаш падбренди ор астай ҷада фенди астай гучи астай хулос ҳамаи ҳамина материалшон чӣ хел фасонай и чӣ материал боша материалш прадояй хулас нархшона 30 сомонӣ кардагиян шушта шуда мепӯшен духтаро ҳичи намешава марамат дар кораитона интихоб кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай шануза духтаро